Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд навъ мошинои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо навчунии мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат, шумо метавонед ки сурат маълумотро дар WhatsApp имо экранмада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза чӣ мошинро кардам, мо номбарро мекунем, баъд мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ бо ҳарфҳои зард номерои соҳибошона мемонем. дар имза навор аст рӯй кардан Hyundai Starex рӯй кардан, ки мошини мусофиркаш ВАЗ 21014 мошинои советски молодежни бо нархи арзон, Toyota Prius асосона Toyota Prius яъне гибридаш, Mercedes-ҳои сечка полобъёмӣ, Lada Granta ҳастае, ки дар территорияи Москва дӯстони азиз, ва ҳастае Daewoo Nexi бо нархи арзон, ва ҳастае ду тайга Toyota Camry арзон, якта Дубай, та Kia SK ҳастае, ки нархҳои бениҳоят арзон ҳастае, ки редки хи нарх мегалтанд. ва ҳастае Opel Caravan бо нархи арзон, ВАЗ 21099 ҳастае бо нархи арзон, ва ҳастае Opel Astra, ки бо нархи 13000 сомон, ки бо ҳаморам арзон мешавад, ва курси имрӯза бошад 117 сомону 50 дирам. мо бошад мегзарем ба қисми мошинои фурӯштиёни азиз, мақсад ки лайкҳо разанем, мегзарем ба навори имрӯза. Марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, пешаи наворро сар кардан якта компания пресечени хуберо ба шумо тавсия метиҳем, ки компания ки парвиз аст, ки шуморо аз территорияи Москва ва территорияи метро Садовои Люблино мегиранд ва ба самти Қазоқистон бурда соқ саломат меоранд. таҷрибаи чандсолаи кори доранд. Дӯстони азиз, компания боварӣ аст, ки қатъи ака мо чанд қай кор мекунем. инчунин забони урусиро медонанд, забони тоҷикиро медонанд, забони узбекиро медонанд ва ҳар рӯз рест доранд. бо нархи арзон шуморо бурда меорам, ва агар ки шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва мақсад ки арзон мекунам. ва дар ҳуҷҷатҳои шумо агар ягон мушкиле ҳам боша, акаи парвиз яъне кӯмаки худшона мерасонам. дӯстони азиз, ҳар рақамошро кор мекунад, ҳар дашта WhatsApp доранд, ҳар рӯз рест доранд. дӯстони азиз, мошинашон мошинои замонавӣ комфортнияи, мақсад ки кондитсионерам дорад. бояд се навъ мошин дорад, кадомша худтон интихоб кунед. се навъ маркои мошинои замонавие. хоб, кадоми дамин мисол пересечения граница ки лозим бошад, марҳамат, дӯстони азиз, занг занед, аз номи канали мо гап занем, ба шумо муомила ва арзон мекунад. компания боварӣ, компания акаи парвиз, мо ба шумо тавсия метавонем, метавонед занг занед. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае боадрон срочно ҳастае, ки дар территорияи Москва Lada Granta ҳастае. дӯстони азиз, ки Lada Granta срочно соли барои 2021 соли мошин дуюм владелец аст. дӯстони азиз, ки дуюм одам ҳастае, мошин беҳтарин ҳолат дорад. Lada Granta дӯстони азиз, соли барои 2021 сол, сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотори 1.6 экономия, коробкаш механика, сайсери мошин баъдро беҳтарин мошин, полни фулай, ҳама чӣ дорад. аями консенсар кардагӣ то ҳамаша навай. дӯстони азиз, пробеги мошин 218 000 мега соҳибош, бо хайхтон маълумотша мегирем. хоб, дуюм владелеца мега соҳибош. хоб, мошин мега барои такси ҳай кардан мега тайёр аст. кадоме ки мисол мехоҳад, ки такси кор кунад, кадоме ки намехоҳад, мисол мекунад клинкаша обични ҳай мекунад. дӯстони азиз, мошин баллонои пачка ледни ва баллонои зимна дорад, ки вайша мегӯяд падарка мекунем. задни камера, дӯстони азиз, мошин салоншам тозака, полни хоб, монитори сенсорин дорад, 4 тайга баллони зимни отдельни падарка. хоб, Lada Granta дӯстони азиз, полни фул астае. ҳуҷҷатош мега ҳуҷҷатош 100% хадавой дорад, кондитсионер дорад. дӯстони азиз, баллоншам нав астае, салоншам тозака, моторамаш беҳтаринае. нархи мошина мегӯяд 790 000 рубл гуфтеясиям, боз мегӯяд муомила мекунад. ҳамин мошини худшон нархҳошон 1 миллион боло астад. дӯстони азиз, яъне ки ака мегӯяд як бародари тоҷики хумона мошин срочно насуб нархошда мегӯяд, мошина нархша арзон мондиян. 2021 соли ҳамагӣ 790 000 рубл мондиян, бо ҳамирам ягон срочно мегӯяд арзон мекунем срочное. алиш намешавад, тоқа суми холе мошин кожне ҳамаш комфорт. дӯстони мошин полни худ 2021 сол, мошин дуюм дастае. хоб, промои рақамои Россия дар рақамошон WhatsApp дорад. мошин қарор дорад дар Московская област, город Серпухов, дӯстони азиз, яъне ки Серпуховда қарор доштае. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи зиёдӣ хоҳед, агар фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавад ва арзонам мекунад. срочное мошин беҳтарин ҳолат дорад. марҳамат, метавонед занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст баъдрон, ки сечка полобъёмни соли барои 1997 астае, ки сӯзишвориш газ бензина, гази ёрачорам дорад. объем мотори 8 литра, коробкаш механика, сайсери мошин баъдрон чотка, баллон нав астае, электропакет дорад, номеро транзит, салон тозак, мошин хеле светои кабутак аст, мошин чотка, мошин
айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи 9 километр достони азиз тарафи теппаи Самарқанд норафта, яъне болошаҳрда. ҳамин мошина мегӯяд хумон мегӯяд як чанд рӯз пеш мегӯяд қиматтар гирифта мегӯяд бо хай мақсад ки сум нархошта мошина фурӯшта омадиянд. нархи мошина мегӯяд 38 нархи ахирон шуда мошина мегӯяд общем ай 40 намедонам боло гайли лагаям хел 38 мегӯяд нархи ахирша бо хай кадом то ки харидори аниқ ки бошед бо занг занед хай мумкин ягон муомила мумкин мекунад бо хайхтон аниқ када мегирем. خب ماشین دوستان در شهر دوشنبه طرفی بلوشهر طرفی تپای سمرقند 38 اخیرش گفتگی است سرعت ماشین پول ابیوم 97 سال است از یعنی که ابیوم نیای پول ابیوم نی یکمش رقمای 919 اخیر 82 واتساپ کامر رقمای بیلانی توجیکشن است کار میکند دویمش رقمای روسیه اخیر 35 این اشام کنه این اشتا واتساپ داره ماشین 4 دیسکای فاسوناک سالونشان توزاک الکتریک پاکت و ماشین میگه چوتکه ойди мошин шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ боша агар фаҳмида шумо занг занед ба шумо фаҳмода метавонад ва мумкин ки ягон муомила мекунад срочно марамат занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Toyota Prius аст баъдон ки Toyota Prius гибрида соли барои 2012 сола ки дӯстон азиз мошин американка бе мақсад ки перекидка мошин прамои ай Америка без перекидка 2012 сол Toyota Prius Суиш фуреш бензин гибрид дӯстон азиз объем мотораш 1.8 литр коробкаш автомат сайстан мошин мега чотка мошин гибрид эконом яъне ки ай воздух гӯё ҳолати мошин баъдон беҳтарин мошин як даст гаштагӣ аст дӯстон азиз мошин баллон пачка кондитсионер электропакет дӯстони азиз хадовой ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи августи 2024 خب ماشین اپشن به ягон تعریف بالون پاچکا کانسانر مانیتور همه جوش کار میکنه ماشین بهترین حالت داره ماشین فوله нархи мошина мега 89 та мегем бо арзон мегад мекунем мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 89 та боз муомила дорад якумаш рақамҳои Вавилон дасти ахираш 74 79 кор мекунад дуюмаш рақамҳои Мегафон ахираш 74 72 нашта WhatsApp дорад дӯстон Toyota Prius американкаи без мақсад ки перекидкаи мақсад соҳибаш гуфтага гибрида беҳтарин ҳолата хоб марамади рақамошон ҳар душон кор мекунад мошин дар шаҳри Душанбе 89 бо савдо мешавад метавонед ки дар Душанбе рафта мошина бинед ва қатишон муомила кунед срочно бада мегад соҳибаш ва арзон мешавад марамад бисёри баъд такрор мекардам то ки маъқул када бошем мақсад ки занг занед маълумоти пурраша гирем лайкро разанед ва навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ваз 21014 ҳасаи баъдон ки мошини молодёжная советская бо нархи арзон срочно ваз 21014 сони азиз соли барои 2005 сол астае ки сӯзишфурӯш газ бензин объем мотор 1.6 литр коробкаш механика сайстери мошин мега чотка мошин 4 та баллон мегад пачка 4 диска кои нави пресисони фасонак خب دو تا الکتروپاکت پول خود سنتر زمان سون عزیز سالن شام توزه که ماشین میگه فقط میگیری های میکنی نرخ ماشین 16 تا گفتهشان بو کمتر ارزان میشد ماشین این حال قرار دارد در نوعیه رودکی نرخ ماشین ارزان 2005 سال نرخ ماشین 16000 سوم است که باز کمتر معامله میشود خب پرامو رقم مگافون ایسایی بشن در رقمشون واتساپ هم داره و علیش هم میشه با یکون دایو نکس علیش میشه با یکون اوپیلوی وکتر خیچ بگی اوپیلوی سیدان کتی علیش میشه میتونه که واریانت ها پیشکش کنه اپشن واریانت های علیش دور همین نکسیو که وکتر خیچ بگی باشه بو خوبتر مگا سایی بشون هم خیلی معلومات نیستیم و سوماکی نرخ ماشین ارزانه که 16000 با یکون سوم معامله میشه ماشین مالادیوش چوتکات سونه ماشین در نوعیه رودکی است خب اویدی ماشین شما اگه معلومات خواهید اگه سوال زیادی باشه اگر شما اگر خریداری انیق که باشید مرا زنگ زنید همش با شما فهمونده میتونم و کدامی که ماشین فروشی دارد یا که خانه زمین کوارتر خواهد که در کانال ما رکلام موندن برام در رقم‌های 885 1220 واتساپ ایمو کار میکند چی ماشین خانه است روی ما رکلام میمونه مگذاریم با پنجم ماشین فروشی خوندای استارکس است با درون که ماشینای مسافرکش سرچنه سال барои 2000 сол астае ки сӯзишфурӯш дизелай коробкаш механикаи сайстари мошин мегӯяд чоткаи мошин мегӯяд хелаки даст ягодамда гаштесае ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи декабр 25 декабр аст сони азиз ҳуҷҷат дорад олии хела 4 та баллон мегӯяд 90% астае хадавош мегӯяд 80% астае мошин мегӯяд нав мотор кадаги аст баъде мотор мегӯяд олии гаштагӣ нестае мошин нав мотор кадаги баъде мотор када мошин олии гаштагӣ нестае беҳтарин дае салонш ҳам тоза электропакет кондитсионер нархи мошин 40000 сомон аст боз мегӯяд муомила мешавад ва алиш ҳам мегӯяд мешавад ба опели караван астради сони азиз
ба Opel Astra J Caravan алиш мешавад ки ба ягон Zafira Sedan ёки Hatchback ҳамин хел вариантҳо алиш мешавад. нархи мошин 40,000 аст, қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод сунни азиз бо арзон ва муомилаи хуб мешавад ва вариантҳои алишира ба Caravan Astra J опшн ба Caravan Astra J ва Zafira ва Sedan ва Hatchback ҳамин хел вариантҳо боша пешкаш кунен. ҳад рақамошо 24 соат кор мекунад. рақамҳои мақсад ки 70 аст ва рақамҳои 918 6608 ишта WhatsApp ҳам доранд. оиди мошин шумо ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан сунни азиз марамад рақамҳои имо баъд ва рақамҳои дастишон занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода медиҳанд. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст ба ранги светои сиёҳ. Toyota Camry 2 соли боришаш 2010 сол аст ки сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотораш 2.5 литр, коробкаш автомат, сенсори мошин мега чотка. мошин мега мотор, коробка, ходовой мега 100%, кондиционер, электропакет, свети сафеди хеле сиёҳ. салон тоза сунни азиз. мошина мега нарша мега 90 та гуфтесиян. ак намедонам ки арзон мешавад намеша, ин наша нагуфте. нархи мошин 90,000 сомон аст. дӯстон азиз бо метавонед ки занг зада маълумот чагиред. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ина рақамҳои мегафони соҳибшонат сунни азиз, кадоме ки мошин хари аниқ ки бошед занг занед маълумоти пурраша гирем ва кадоме ки мошини фурӯшӣ дорад ё ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан марамад сурат маълумот шуд дар рақамҳои 885 1225 на боло будааст. роҳӣ кунем дар видеои оянда фурӯшта рекламада мемонем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 ҳаст ба ранги мошинои советския, мақсад ки бисёр дар комментария хоҳиш карда нархи арзон кати. соли боришаш 2003 сол аст ки сӯзишвориш бензини холия, объем мотораш 1.5 литр, коробкаш механика, мошин мега хеле ки дар гараж мегад хоб буд, мошин мега соза. мошин мегад дар гараж мегад хоб буд, ҳама ҷош мегад радной аз худаша ягон ҷош варид, мақсад ки хеле чизо варид парид надорад сунни азиз. мошин мегад тоза ка мегад свежа ка. нархи мошина мега 7000 сомон гуфтесиян бо ягон сомша мегад арзон ҳам мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар тӯратӯраи Душанбеда бо хай муомила мешавад. 7000 сомон аст сунни азиз. мошин строт шуда мегад фурӯшия. хоб ин рақамҳои соҳибшон аст дар поиношон 957. агар шумо ки харидор ки бошед метавонед ки занг занем маълумотои пурра шуд сунни азиз аз соҳибашон гирем. мошина хай ягон расход шуда нагуфте. ҳафта бо муомила дошта марамад занг занем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон. Toyota Camry 2 сурат шуда бо нархи арзон. соли боришаш 2008 сол аст ки сӯзишвориш газ бензине, объем мотораш 2.4 литр, коробкаш автомат, сенсори мошин бардор чотка. мошин мега дар ҳолати хуби техника мега мошин мега дубайка аст, моторош мега 100%, коробка мега асос, ходовой 100%, 4 та балон мега нав, дискаҳои пачка сунна, танировкаш мега 50% дорад, яъне ки танировка ним аст 50% ва ҳуҷҷатҳои мошин мега то охир аз сол аст сунна ва инчунин 4 та 9 номероша иш мега падарка аст бо хайхтон маълумотша мегирен. нархи мошина мега 85 та гуфтесиян бо ягон сумша мегзарам. нархи мошин 85000 сомон аст, муомила дорад. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи иловагӣ боша, агар фаҳмидан сунни азиз марамад шумо занг занем ба шумо маша фаҳмода метиҳам ва арзон мекунам. мошина шаҳри Душанбе, рақамош аст мегафон. хоб занг занед ва вақтори меҳнатҳои мо я лайки ра занед фаромӯш накунед. чӣ мошине ки дар кор аст дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки ба шумо видео карда пешкаш кунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Daewoo Nexi. соли боришаш 1995 аст ки сӯзишвориш газ бензина, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега як моҳи дига ҳуҷҷат дорад сунни азиз. 4 дискаҳои престижи фасонак мега соҳибош ва лапкаҳоша мега лапкош варид мега надорад. салонош мега тозака, мошин соза. нархи мошина 10950 сомон нархша ҳам хел соҳибош гуфта. 10950 сомон қариб 11000 мешавад бо хай арзон мешавад. мошин дар пойтахт. оиди ҳамин Nexi шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи зиёдӣ хоҳед, агар фаҳмида шумо занг занед ба шумо маша фаҳмода метиҳам ва арзон мекунам. лайкҳоро занед. чӣ мошине ки дар кор нависед дар комментария, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Opel Astra F дар кузови Caravan Universal. соли боришаш 1995 аст ки сӯзишвориш газ бензина, объем мотори 1.6 литр, коробкаш механика, сенсори мошин мега созаи хай камтар хеле ҷош хеле кор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад. мотор мега нав, ходовой соз балон нав.
нархи мошина мега 18500 гуфтесиян бо арзон мегад мешавад мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухта ноҳияи Кушониён дӯстони азиз 18500 бо ягон сум муомила мешавад. оиди мошина ягон маълумот хӯре нагар фаҳмида рақами поёмда занг занед маълумотро фаҳмида гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Opel Sedan Astra баъдон ки бо нархи 13000 сомон аст ки срочное Opel Astra F дар кузофи Sedan соли барои 1993 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин фақат ҳамин корш ки камтар кори жест янчики кор дорад тамом дига мошин соза мошин ҳуҷҷат 1 сола дӯстони азиз. хоб аккумулятораш пачка утилизация кардаги ҳаста мошин мега соза янем хали корша гуфтем камтар танашда косметический кор дорад. нархи мошин 13000 сомон аст боз муомила дорад қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. парамои рақамҳои мега тисели соҳибшамсони азиз мошин дар шаҳри Ҳисор кадом ки мехарем марама занг занед маълумоти пурраша гирен бо 13000 ягон сумша мегзарам мега фақат илтимос харидории аниқ мега дискакҳои фастфуд дӯстон нархшам бениҳоят арзон 13000 дӯстони азиз нархи арзон марама занг занед ва кадоме ки мошини фурӯшӣ дорад ё ки хона замин квартира ход реклама монда марама дорад ки реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.